ассалому алейкум ҳамҷорони азиз, имрӯз 20 декабри соли 2022 мебошад ва ман қарор дорам дар лимонхонаи худам шаҳри Душанбе маҳаллаи Испечак хонаҳои заминӣ. Ман ҳозир якта эксперимент мекунам ва ба шумо нишон медиҳам ки грейпфрут чӣ хел асту пандироза чӣ хел аст. Мана дар навор чӣ клик мебинед, ин грейпфрут аст. ин грейпфрут аст. Дута буд, якташа ман як мартиба дига буридам. Ана ҳозир мечинам. дасти одам дар наебиядам калон. Ана ин грейпфрут аст. Кам бӯй мекунад, бӯи цитрус мекунад. Ҳозир мерем мечинем. Вай чиро пандирозаро аз он лимонхона. Ва ана ин меваеро ки мебинед, ин пандироза аст. Пандироза ин як намуд лимон аст ки ина хӯрда намешавад. Талх ин касалиҳои қандхӯранагар мешавад. Кандам айна. Ҳозир мебарем вазни пандирозаро ва вазни грейпфрутро чен мекунем ва дарунашро мебурем, мебинем кадомаш об дорад, кадомаш об надорад. Кани чӣ хислат доранд ино, ман ба шумо гуфта метиҳам. мана ин мандарини абхазӣ буд, иро ниҳолашро харидан. ҳамун соҳибаш кай мебиёд мебарад, намедонам. гуфта буд ки болаш мандарин мондам. Кай омада мегирад ин кас, намедонам. ҳозир мо мерем пандирозаву грейпфрутро бурида нишон метиҳам ба шумо. ҳамҷорони азиз, давом метиҳем муқоисаи грейпфрут ва пандирозаро. бӯи лимон мекунад, чунки ин лимон ҳаст, лимони пандироза гибрид ҳам мегӯянд. ин онқадар бӯй намекунад цитрус. ҳозир мана 0 грейпфрутро мемонем 760 грамм. лимони пандирозаро мемонем 914 грамм, қариб 1 кило. анакун мо иноро мебурем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. аз мо байнаш ин грейпфрут аст. дар ҳақиқат грейпфрут аст, барое ки ман дар интернет бисёр кофта дидам. Грейпфрут якчанд намуд аст, 10 намудам гӯя мешавад. ин грейпфрут аст, обдор аст. ҳозир ман обашро ҷафида гирам. ҳамҷорони азиз, ин грейпфрут аст, обдор аст. ҳозир ман намечашам, чунки хунук аст, сурфам мебиёд, гап зада наметунам. мебурем пандирозаро. ана ин лимони пандироза аст. ҳозир мебинем ани ино обдора дорем. не об накард, доноаш рехт, об нарехт. акнун мебурем барои чашидан. кани мебинем тилим мекунем. ҳалқа аввал бурем. ана ин ҳалқа буридем. мечашем. кани чӣ мазза дорад. туруш монанд лимон давхӣ.
камтар назик пусташ талхмазатар аст. назик пусташ талхмазатар аст. ё инҷо мемонем. аз ин мебурем аз грейпфрут. обашо бинед чӣ хел зеросироба ин грейпфрут. ва мебурем ва мекушоем, мечашем. ин он қадар туршнею, ин бомазза. ин бомазза дар ҳақиқат грейпфрут аст. инро мегӯед хӯрдан гирам. ана ҳамёрони азиз, ман ҳозир ба шумо характеристикаи ду меваи хонамро нишон додам. якаш грейпфрут, якаш лимони пандироза. лимони пандироза мегӯянд барои касалиҳои қанд бисёр фоиданок аст. якташ 615 грамм буд, ваяш 915 грамм. грейпфрутро обашро дидед? бисёр форам. ман ҳафта дига худо хоҳад аз инҳо қаламча мекунам, дар балаконик мемонам ва ба шумо нишон медиҳам. худо хоҳад чӣ хел ман қаламча мекунам ки то моҳи апрел май решадор шаваду хоҳишмандон аз ман дастрас кунанд. ва ман мехоҳам дар хонаи ҳар як шумо ҳам ки мевоҳи беҳтарин бошад, шумо нӯши ҷон кунед. ҳамдиёрони азизи ман, бо гурӯҳи ангур бошед. агар ҳамин навор ба шумо маъқул бошад, лайк монед. агар ба шумо барои пайвандаш дар кор бошад, биёед, ман бепул ба шумо қаламча барои пайванд метиҳам. бурда дар лимонатон пайванд кунед. лекин мана ин пандироза барои так пайванд бисёр қулай аст, барое ки ин дарахти бақувват мешавад. ҳамон авҷаш бақувват аст. ин грейпфрутам аз ин бақувват аст, лекин барои так пайванд грейпфрут надошта бошед, ҳамин пандирозаро так пайванд кунем, агар бениҳоят нағз мешавад. албатта ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ман ҳаракат мекунам ки то зинда ҳастам ба шумо хизмат кунам ва меваҳои нав ба нав ба шумо пешниҳод кунам ки шумо аз ин меваҳо сабзонида нӯши ҷон кунед. дар паноҳи худо бошед.